бахшида ба эълон гардидани солҳои рушди саноат 2022-2026 дар донишгоҳи давлатии омӯзгории тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ таҳти унвони масъалаҳои муосири саноати мошинсозӣ ва маводшиносӣ ҳамоиши байналмилалии илмӣ амалӣ баргузор гардид. Дар ҳамоиш масъулин, омӯзгорон ва донишҷӯёни донишгоҳи давлатии омӯзгории тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ иштирок намуда, доир ба рушди соҳаи саноат ва нақши донишгоҳ дар омодасозии мутахассисон ибрози андеша намуданд. Иброз гардид ки дар даврони соҳибистиқлолӣ Тоҷикистон дар соҳаи саноат ва илму маориф ба дастовардҳои назаррас ноил гардида, барои рушди минбаъдаи мамлакат заминаҳои устувор гузошта шуданд. тавре таъкид гардид, ҳукумати мамлакат саноати кунонӣ бо суръатро чун ҳадафи чоруми стратегии мамлакат қабул намуд. Дар ин замина дар донишгоҳи давлатии омӯзгории тоҷикистон ба тарбияи кадрҳои илмии омӯзгорӣ таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир шуда, барои соҳибкасб намудани онҳо дар соҳаи фанҳои дақиқ, хусусан химия, корҳои арзишманд ба анҷом расонида мешаванд. Зикр гардид ки дар ин замина факултати технология ҳоло яке аз марказҳои таълимию методӣ, илмӣ ва боргоҳи тайёр намудани мутахассисони соҳаи технология, нақшакашӣ, муҳандисӣ, соҳибкорӣ ва дизайн дар ҷумҳурӣ ба шумор меравад. Дар ҳамоиш ҳамчунин гуфта шуд ки саноати кунонии мамлакат замина фароҳам меорад ки имконоти шаҳрвандон зиёдтар шуда, ҳамзамон даромади молиявӣ низ тағйир ёбад ва маҳсулоти истеҳсоли ватанӣ маҳсулоти бозори беруниро иваз намояд.